дар вилояти Суғд бори аввал таваллуди шашгоник ба қайд гирифта шуд. онҳоро сокини 26-солаи ҷамоати Овчиқалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Муборак Соҳибова рӯзи гузашта санаи 11 январ дар таваллудхонаи вилояти Суғд ба дунё овард. аммо пас аз як рӯзи таваллуд шашгоникҳо фавтиданд. Сардухтури таваллудхонаи вилоятӣ Нурия Дадобоева субҳи имрӯз санаи 12 январ марги навзодонро тасдиқ намуда, сабаби асосии фавти онҳоро ба таваллуди пеш аз муҳлат ва камвазнӣ вобаста намуд. навзодон бо вазни экстремалӣ таваллуд гаштанд. ҳамаи шароитҳо, ҳамаи он маводу дорувориҳое ки барои ҳамин кӯдакон зарур буданд муҳайё карда шуданд, лекин ба ҳамин нигоҳ накарда кӯдакон аҳсоби норасид буданд ва вазни экстремалӣ тифл доштанд, мутаассифона фавтиданд. бино ба иттилои духтурон, зани ҳомила аслан санаи 10 январ дар ҳолати саршавии таваллуд ба таваллудхона ворид гардидааст. аз ҳисоби ҳомиладории бисёрҷанина навзодон қариб 6 моҳа таваллуд шудаанд ва аз ин сабаб хавфи фавти онҳо вуҷуд дошт. вазни шашгоникҳо аз 550 то 700 граммро ташкил медод. вазъи саломатии модари навзодон бошад ҳоло мӯътадил буда, зери муоинаи табибон қарор дорад. гуфта мешавад ки 2 нафари навзодон писар ва 4 тани дигар духтар буданд. ҳисоби он ки ҳомиладорӣ бисёрҷанина буд, то 12 ҳафтаи ҳомиладорӣ ба қайд гирифта шудааст, лекин аз муҳлати 13-14 ҳафтаи ҳомиладорӣ дар ин зани ҳомилазан хавфи исқоти ҳам вуҷуд дошт. аз тарафи марказҳои саломатӣ ҳамаи шароитҳо, ҳамаи табобатҳо таъин карда шудааст, лекин сани 10 январ бо саршавии таваллуд ба таваллудхонаи мо ворид гардид ва сани 11 бо шашгоник анҷом ёфт. таваллуди шашгоник дар вилояти Суғд аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон бори аввал аст. маҳз аз ин хотир ин мавзӯъ давоми 2 рӯзи охир дар сархати шабакаҳои иҷтимоӣ буд. тамоми расонаҳои хабарии дохилу берун аз тавлиди шашгоникҳо хабар нашр карданд, зеро тавлиди навзодон барои тоҷикистониён рекорди нав буд. маҳз аз ин хотир вазъи саломатии онҳо ва модарашон зери назорати қатъии раёси тандурустии вилоят ва вазорати тандурустӣ қарор дошт. бинобар ин аз фавти шашгоникҳо аксарият андӯҳгин ҳам шуданд. дар вилояти Суғд аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон дар гузашта 5гоник ва чанд ҳолати таваллуди 3гонику 4гоникҳо ба қайд гирифта шуда буд. 4гоникҳоро моҳи июни соли гузаштаи 2022 сокини ҷамоати Чоркӯҳи шаҳри Исфара Мавзуна Сангиниви 27-сола дар таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд ба дунё оварда буд. таваллуди 5гоник бошад соли 2020 дар ноҳияи Қубодиёни Хатлон ба қайд гирифта шуда буд, ки ҳоло бино ба маълумотҳо онҳо аллакай 2 сола шудаанд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотии Хабар.